ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯсторони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 16 феврали соли 2026 1000 рубл баробар ба 122 сомон. бинед дӯстон, дар навори имрӯза чи аст? Квартираҳо аз душанбе ҳам ҳастанд, аз дигар нақтаҳо. хулосаи гап, навор хуб мегзарад. хоҳишмандам аз аввал то охир навора пайгирӣ кунед. Лайк ва обуна шудан фаромӯш накунед. меҳмонои азиз, инҷа бардорои ғариб беҳад як дарди дилшонам нависондагиян. ҳамашаш мо имрӯз шоҳид мешем. хулоса навор хуб, аз аввал то охир хоҳишмандам тамошо кунед. эълони аввал мегзарем. эълонро мегем, баъд дарди ҳамо ғарибро мегем. бардоро квартираи фурӯшӣ дар Душанбе аст, дар Гипразим. бинед, 40 квадратаи бардоро дар ошонаи наҳам қарор дорад. дами Гипразим бардоро дар ошонаи наҳум як ҳуҷра бо нархи 550 000 сомонӣ. рақамҳои 011 08 24 24 ватсап ва ҳам дастидор акамон метавонед ки шумо муроҷиат кунед. бениҳоят ремонти хуб, замонавӣ кардагӣ. масъалаи обу барқ инҷа мушкил нест. бардоро бо тамоми шароит, яъне ки муҳайё кардагӣ аст, бо чизи чораш мефурӯшад. бардоро азиз, яхдон дорад, мошинаи ҷомашӯӣ дорад, кондитсионер дорад. хулоса агар бардоро муроҷиат кунед дар ватсап ё ин ки дасти ака. тафсилоти умумӣ боз боқимонда маълумотро аз худи ака хоҳиш мекунем чикор кунем. бардоро пурсон шавед. агар зудтон бирасам, марҳамат. эълони дуюм мегзарем. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар 65 микрорайона. бардоро дар ҳами сеюм этаж қарор дорад. дар ошонаи сеюм 57 квадрата 2 ҳуҷра дорад. сеюм этажда 650 000 сомонӣ. шумо бардоро ремонта нигоҳ кунед. аввал квадратам нигоҳ кунед, ҳуҷраҳорам нигоҳ кунед. ҳамон ҳоҷатхона якҷоя нест. ҳамон ҳоҷатхона ҷудо ҷудо аст. бардоро ин аз хотир набарор. бардоро масҷиди панҷвақта ҳаст, сетаига мактаб ҳаст. бардоро садикҳо, супермаркетҳо. хулосаи гап, инҷо максимали 200 метр ҳами қаро разница мекунад. аз корвон 300 метр то деҳқонбозора. иҷраи хитон бардорои Душанбе буда 100% медонен. рақамҳои акара мегумтон тисел 931 11 14 34. боқи маълумот хоҳишмандам аз худи акамон чикор кунем. бардоро пурсон шавед. эълони сеюм мегзарем. касе ки бига ман хуҷанд мерам, ина марҳамат. бардорои хуҷанди буда агар ҳаминҷа бошен, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд дар 8 микрорайон. дӯстон, ин хона 240 000 сомонӣ нарх дорад. як ҳуҷра газ 40 метри квадратӣ. ремонтиш бад нест. бардоро аммо дар ошонаи сокилӣ қарор дорад. ба мо равон карда, ман бари шумо пешниҳод кардам. рақамҳои 928 88 86 90. ватсап дасти акада муроҷиат кунед. таъмирш бениҳоят хуб, таъмири бад нест. яъне ҳамон ҳоҷатхонаш як аст. иҷа отопление ростигар надорад, техпаспорт надорад, тариқи шартнома. хулосаи гап, рақамҳои акара гуфта гузаштам. марҳамат, занг бизанед. тафсилоти дигар, яъне ки боқи маълумотҳо аз худи ака пурсон шавед. бинед ки ҷош ҷои бад нест, бениҳоят ҷои хуб. эълони чорум мегзарем. дар ноҳияи Данғара, дӯстон, дар ҷамоати Исмат Шариф як дуҳуҷраага ки дуошонаага аст, 8 сотиқ дигар замин дорад. дар ноҳияи Данғара деҳаи Каромат 470 000 сомонӣ гуфта истодан. айни ҳол ҳатман муомилааш аз номи канали худи ман занг бизанед. мардо фаромӯш накунед. акамон мега ки иҷада рости гап оба барқи доимӣ дорад. акамон гуфтаистаям, хеле аз пеши худам нагуфтаистам. мардо 947 373 773 телефони дастӣ ва 907 373 780 анаида боша. бардоро ватсап аст. дар наздикиш мактаб ва беморхона ҳаст. максимали 100 метр дур. занг бизанем. бардоро боқи маълумотро аз худи ака хоҳишмандам пурсон шавед. дар ҷои хуб, об ва барқ ҳаст. эълони панҷум мегзарем. боз хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони ҷомӣ қарор дорад. бубинед ака, дар ноҳияи Абдураҳмони ҷомӣ аст. 275 000 сомонӣ, 6 дар хона ва 4 сотиқи дигар замин. бардоро рақамҳои 096 85 85 85. рақамҳо вообще золотой. ва +791 230 1589 ватсап дорад.
ошхона анҷем хона дорад. Ремонт боша бардор, акихи 100% нест. Ремонти нимкола аст бардор. бибинед, ҳоҷатхонаам ҳастай. 70 ёки 75%, яъне ки нархи ҳамин пулшам агар бита меган мешавад, боқӣ монда то 7-8 моҳ ҳам хеле бардор. ин анқадар боз ба шумо бардорои азиз ана сабакӣ аст. 275,000 70 ёки 75% шумо метавонед боқӣ маблағша дар 7 ё 8 моҳ битем бардор. Элони ҳафтум бад агар хато накунам, боз квартираи фурӯшӣ бибинед ака. Дар Ленинский район бардор. Инам ҷедай дар 5 этаж. ҳолат ремонт айни ҳол дар ҳисоби коробка мешавад 2 ҳуҷра карда 50 метри квадратӣ аст. Домои нав қадар доми баланд аст. Баъд аз гирифтан боз хитон бардор таъмира давом метен. 240,000 сомонӣ айни ҳол нарх карда истодаанд бардор азиз. Дом бошад доми кирпични ҳастай, пеноблоқати нестай ки дар ошёнаҳои баланд бошад ва дар замистон шумо аз ҳисоби хунукӣ азият бикашон ёки дар тобистон аз ҳисоби гармӣ азият бикашен. Дар наздикиаш мактаб садик ҳаст. Бардоро комментарии ғариборо овози машмуда, яъне ки мегум то. бинед ки чӣ нависондаанд. Дар назди бозори Калона мехонам. Хулоса гап боқӣ маълумота аз худ яка бипурсем. Элони ҳафтум ҳамияй. Лайк ва обуна шидан фаромӯш накунед. Дарди ғарибо дар ҷо ҳаста бардоро овози машмуда ҳамаша мегзарад. хонаҳо бошад, квартираҳо бошад, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои рӯйнавор буда WhatsApp имо Telegram муроҷиат кунед. аз наздик рафта видеонавори хуб мекунем, баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. хулосаи гап. ака бинен, ман иҷа барои реклама муроҷиат кардан рақамҳоа гузоштам. мега ака намедонам рости гап хона гирем ёки зан гирем, илтимос ҳамира бигем ба нархи дастрас мана хонаҳошона. хуб ака гап нест. ака навор хуб дар гап задан ва фаҳмондан бениҳоят хуб гап мезанед ака. ҳамин нарх навои қалинга камтара бигем ки арзонтар кунам барои ғарибо. рости гап мега ки дар ғарибӣ гурдаҳомона аз даст аллакай дода истодаем. як мегуфти акаҷон. хуб ака гап нест. бардорон ва модароне ки хонаҳотона савдо мекунед, нарх навоҳо арзанда бошад, ма гаранта метавонам ки ба савдо меравад, барое ки хонахарҳо бениҳоят зиёд ҳастанд. ана дар масъалаи зангирӣ чӣ гуфта метавонам дар инҷа? худам рости гап оли оиладор шидагӣ нестам. бале нархи қалин айни ҳол даже 60,000 меган. мо рафтем шунидем пирсидем даже бардорҷон, и дарда холи ту надорӣ. илоҷ бошад. бардоро аввал феъли рафтори худтона дуруст кунед. хоҳиш мекунам аз шумо. шояд ками гапи заагии ман ба баъзе аз шумо бардор азиз ана сахт бираса ёки аз ман хафаам бишен. агар ман гапа ростша мезанам, нархи қалинга ростига ман арзон карда наметавонам. аз ман як гуфтан аст, касоне ки фарзанд дорен, илтимос амун нархи қалинга баланди бад гуфтан шарт нест. баъд аз туй ғарибача меояд ай Россия, баъд аз туй як моҳ пас мезанам мерава Россия. барои чӣ? барои кандани қарз. қалинга ба қарз мегира не бача. ягон кас хонавайрон шидани фарзанди хича намехоҳад. мезанам мерава Россия қарзканӣ, хабар меояд ки меояд ки занат рафт. и хеле шидистай. дар масъала хоҳишманд ҳастам. камтарак аммо қалинга илоҷ боша агар арзонтар кунед. ба мисли пештара 25 сита басай. аз шумо узр мехоҳам агар ягон гапи пасту баланд зада бошам, неки ҳақиқате гап зам, хоҳишмандам ба дил нагиред. обуна ва лайк шавед дӯстон. навори хуб боз дар пеш аст. то наврҳои оянда худои ёру мададгортон бошаду паноҳтон ба худо дӯстон.